идома. саранҷом корҳои сохтусоз анҷом шуду танҳо нақшу нигори замини ҳавлӣ монда буд, ки шавҳари зан аз хиёнати ҳамсараш бохабар шуд ва шабе бо доду фиғон моро аз бистари хоб баланд кард. дар даст камон дошту таҳдид мекард, ки агар нагӯем ҳамсараш бо кадоме аз мо ҳамхоба аст, ҳамаро сари як тир мекунад. сарафкандаву хомӯш будем. камол ҳам қоил нашуд. соҳибхона маст буду ду-се бор ба сӯи осмон тир кушод. хуй ви денги получайте, гуфту ҳамон лаҳза ҳамаи моро аз хонааш берун кард. қарзи коргарон бар рӯи ӯ беш аз 20,000 доллар буд. пуле ки ҳар муҳоҷир сараш ҳисоб карда ва ҳатто нақшаи чӣ тавр харҷ шуданашро кашида буд. шикоят аз рӯи ин марди бадқавора кори беҳуда буд. ҳам аз ихроҷ шудан метарсидем ва бо дилҳои пур аз ғаму ғусса хомӯшона пароканда шудем. боз ман мондаму сарнавишти печидам. на пуле доштам, ки хона киро кунам ва на ҷое, ки сарамро дар он андозам. куҷо биравам? боз рӯ ба ҷангал овардаму ба соҳилҳои дур аз назари посбонҳои шабгард. тобистон бо саргардониҳои ман нисф шуд. омадани тирамоҳи ногузир, ки дар ин кишвар якбора бо барфу борон аз роҳ мерасад, маро нигарон мекард. дарбадар мегаштаму аз бошандагони хонаҳои тобистона кор мехостам, аммо касе ба коргар ниёз надошт. гоҳо маро монанди як гадои музоҳим аз дами дар меронданд. мардум дар авҷи буҳрон асабонӣ буд ва касе пул харҷ кардан намехост. дар бозори маҳаллӣ аз фурӯшандаи озарӣ шунидам, ки бачаҳои тоҷик дар сохтмоне кор мекунанд. ба суроғи онҳо рафтам. акай муҳаммадро, ҳамон ошпази номиро дидаму гулӯям аз ғусса баста шуд. захми неши пашаҳои шабро дар сару рӯи ман диду дилаш ба ҳолам сӯхт. сохтмон ҷои ту нест, писарам. маъюб мешавӣ. аз бачаҳо пурсуҷӯ мекунам. шояд коре бароят пайдо шавад. дигар ба ҷангал нарав. пеши худам бимон, то бубинем худо чӣ медиҳад. чаро ин мардум чунин нобовару бераҳманд? акай муҳаммад, мо ба инҳо чӣ бадӣ кардем? одамон гуногунанд, писар. ҳар миллат одами хубу бад дорад. акай муҳаммад китфои аз лоғарӣ фурӯрафтаи маро навозиш кард. 1 сол дар шаҳр устоӣ мекардам. ҷои хоб надоштам. таҳхонаи идораи хоҷагии коммуналӣ маҳалли зистам буд. умаралӣ ном ҷавони тоҷик атрофи сохтмонро тоза мекард. гапгиру меҳрубон буд. амру хоҳиши маро иҷро мекард. хонаеро дар ҳамон сохтмон дузд заду намедонам чаро, аммо соҳиби хона ба ҳамин ҷавони тоҷик машкук шуд. бечораро паси панҷара бурданд. дар ошонаи аввали сохтмон пиразане буд бо номи баб Нюра. умаралӣ гоҳо ба ҳамон кампир ёрӣ мерасонд. барояш харид мекард. дару тирезаашро таъмир мекард. пиразан ҳатто ба ӯ ваколатнома дод, ки нафақаашро аз почта бардорад. рӯзе ки баб Нюра кастуми кабуд ва ордену медалҳои бешумори ҷангиашро ба бар карду барои ҳимояти умаралӣ ба идораи пулис рафт, мо мутаассир шудему ашк рехтем. агар он пиразан намебуд, гумон буд, ки умаралӣ аз зиндон наҷот ёбад. ман даҳҳо намунаи хубии ин мардумро дидам, ки бо дасту дандон моро аз чанги пулису авбошҳо наҷот додаанд. ба инсонҳо эътимод кун, писар. хубу бадашро парвардигор худаш дуруст мекунад. 1 ҳафтаро дар канори акай муҳаммад сипарӣ кардам. тахти хобашро ба ман доду худаш зери як пату дар замин мехобид. аз ин ки сарбории ӯ шудам хиҷолат мекашидам. аммо дигар куҷо ҳам мерафтам. корфармои ӯ марди мутакаббире буд. маро дар атрофи ошхона диду абрӯ дар ҳам кашид. «Что за подросток? Что он тут делает?» – пурсид ӯ бо қаҳр. «Это сын моего друга, Немата. Вы помните его, наверное? Он вам сарай построил». «Помню. Ну и что? Он остался один. Не хочет домой вернуться. Я хотел с вами поговорить. Может, вы сможете чем-то помочь?» «Чем я могу помочь? Я же не бюро трудоустройства». Я подумал, может, кому-то нужно по дому помочь, убираться, в огороде поработать. Он очень трудолюбивый мальчик, гуфт бо илтиҷо акай муҳаммад. аммо ҳарфҳои акай муҳаммад ингор ба гӯши корфармо намедаромад. ҳушу гӯши ӯ ба коргарон банд буд, ки бори сангинеро аз мошин поин меоварданд.
аккуратно, это дорогой кафел, фарёд зад ӯ ва танҳо баъди пурра аз мошин берун овардани бор рӯ ба акаи муҳаммад овард. Я тебе услышал, Магомед. Корфармо баъди 2 рӯз баргашт. Есть работа для твоего мальчика. Соседку и старушке нужен садовник, пока на испытательный срок. Конечно, а там посмотрим. Спасибо, начальник, вы сделали доброе дело. Дай Бог вам счастья и долгих лет жизни. Дилам ба ҳоли акаи Муҳаммад сӯхт. Кам монда буд ки ба пои кордиҳанда бусса бизанад. Тамаллуқу дуои хайр ба корфармо форид. ӯ ба манзури дуоят қабул мижа заду бо ифтихор ба сӯи мошини шоссебаландаш қадам бардошт. начальник рафту чеҳраи акаи Муҳаммад якбора тира шуд. кор бо мардуми солманди ин мамлакат осон нест. писарам, ман инро дар пӯсти худ санҷидаам. ҷонро аз димоғат берун меоранд. чӣ кор кунем? шояд аз баҳраш бигзарем. метарсам ба сарат балое наоранд. акаи Муҳаммад, беш аз ин намехоҳам дарди сари шумо шавам. таваккал ба худо. меравам. инро гуфтаму зеҳнамро барои дидор бо як зани солхӯрдаи муҳоҷир бадбин ва ба ҳама касу ба ҳама чиз машкук омода кардам. хонаи корфармои эҳтимолиро ки дарвозаи пастаки беқуфлу калидаш дар байни коҳҳои сар ба ҳавои рӯзҳои навбаромад аз назарҳо пинҳон монда буд, баъди ҷустуҷӯи яксоата пайдо кардам. кулбаи босафое буд, бо як боғи пур аз дарахт ки шохаҳои пур аз мевааш аз девори паст ба кӯча сарозер мешуданд. дар атроф ҷонзоде наменамуд ва ангушт задан ба ин дарвозаи шикаста кори бефоида буд. аз ин рӯ соҳиби хонаро садо задам. хазайка! посухе нашунидаму ин дафъа садоямро болотар бурдам. чего кричишь? Это малахалная, всё равно не слышит. ба пушт нигоҳ кардаму духтаракеро дидам ки домонашро то миён бар зада аз шохаҳои ба замин хамида себ мечид ва бехаёли ронҳои бараҳнааш буд. намедонам чанд сол дошт, гӯё наврас буд, аммо бо чеҳраи кӯдакона, гавдаи калон, мӯйҳои зард ва лунҷҳои овезон арӯсаки бузургро мемонд. лучши падаеди ки двери и стучи сильнее, гуфт ӯ ва бо домани пур аз себ дар зери шохаҳои хамида нопадид шуд. ман акнун мехостам ангушт ба дари хонаи пиразан бизанам ки садои нарми махмалине дастамро дар ҳаво боз дошт. молодой человек, вам кого? соҳиби садои махмалин бо кӯлоҳи бузурги бораҳояш хамида, айнаки сиёҳ ва лабҳои сурхе ки монанди нуқтаи таблӯи тирандозӣ нахуст ба чашм бармехӯрданд, ба пиразани бедандони бегонаситез монанд набуд. ӯ дар бар шими кӯтоҳу жакети беостин дошт ва дар ҳоле ки дугмаи хедфонро аз гӯшаш берун меовард, суоломез ба ман чашм дӯхт. мне бабушку, которая хочет нанимать садовника. ну, допустим, бабушка это я. Не может быть, вы же такая молодая. Тааҷҷубам он қадар софдилонаву содиқона садо дод ки ҳамсӯҳбатам ба самимияташ шубҳа накард. ну что вы, мне под 70, но приятно слышать такой комплимент, гуфт ӯ ва чунон бо эҳтиёт лабханд зад ки ҳатто як мушаки чеҳрааш такон нахӯрд. я Вера Васильевна, заходите в дом, угощу вас чаем и заодно поговорим о делах. хонаи Вера Васильевна шабеҳи соҳибаш сину соли мушаххас надошт. толори бузурги ошонаи аввал ба ҳуҷраи мардуми солманд ки маъмулан кӯҳнаколоҳои ҳамсоли худро то охири умр ҳифз мекунад ва аксҳои қадимии камрангро мисли тасвири Исои Масеҳ ба деворҳо мезананд, монанд набуд. фазои бозу барҳавое дошт ин толор ва тамоми ҷиҳозашро мешуд бо ангушт шумурд. тоқу пештоқҳояш якчанд муҷассамаи каҷу килеби чӯбин ва девораш наққошиҳои интизоӣ дошт ки ман муҳтавои онро сарфам намерафтам. как вас величат, молодой человек? пурсид ӯ ва ниҳоят кӯлоҳи бузургу айнаки сангпуштиашро берун овард. чеҳрааш ҳанӯз таровату тозагӣ дошт ва ожангҳои риштамонанди атрофи чашму лабонаш сураташро халалдор намекард. хушандом ба назар меомад. меня зовут Фарход. Работал на даче в параллельной улице. Работа там завершена. Теперь ищу работу. Мне дали этот адрес, сказали, нужен садовник.
Вы разбираетесь в садоводстве? Если честно, так в общих чертах, но я быстро учусь. И полагаю, вам негде жить. Да, это так. Вам черный или зеленый? Что? Вам черный чай или зеленый? Нет, спасибо, я уже завтракал. Видите ли, молодой человек, хозяйство у меня не очень большое. В огороде я еще сама могу копаться, но лень заниматься садом. Нужен постоянный уход. Фрукты для продажи нужно упаковать профессионально. Так что мне нужен садовник с опытом. Понимаете? Понимаю. گویی از سرم یک سطل آب سرد ریخت که گردنم به شانه‌هایم فرو رفت. او با هر کلامش آخرین گزینه ما را برای یافتن شغل و جای خواب برباد می‌داد. تیر ماه حالا فرا نرسیده بود، اما من سرده بادی نبوده را در جانم احساس می‌کردم. Может быть, вы знаете кого-то, кому нужна помощь по дому или в огороде? Нет, не знаю. Маюс шудам. буғзи бечорагӣ оҳиста ба гулӯям мехазид, аммо қабл аз он ки аз гулӯ то чашмонам баланд шавад, аз ҷой бархостам. тағйири авзоям аз назари зан пинҳон намонд. дар ҳоле ки чашмаш ба рӯи ман буд, бо навбат ба ангуштонаш фишор медод ва садои чарақчарақи устухонҳояшро баланд мекард. «Извините, что побеспокоил вас. До свидания», гуфтаму аз хона ба дар шудам. ӯ аз ҷой барнахост, аммо замоне ки бо шонаҳои хамида ва қадамҳои сангин ба самти коргаҳи акаи Муҳаммад қадам мезадам, садояшро аз пушти сарам шунидам. «Молодой человек!» бо Вера Васильевна дарҳол забон ёфтам. масъулиятамро аз рӯзи аввал мушаххас кард. тамоми кори марбут ба поккории ҳавлӣ, меваҳоро чидану ба қуттиҳо ҷо кардан, буридани шохаҳои хушкида ва поя задан ба дарахтони пурборро дар ивази $300 маоши моҳона бар дӯши ман гузошт. ҷои хобу ғизо ройгон буд. мане дар кӯча монда, ки розӣ будам ба ивази ҷои хоб бепул барояш кор кунам, аз хушҳолӣ лол шудам. дақиқан замоне ба кор истиқдом шудам, ки меваҳои дерпаз акнун пухтаву расида ва бо вазни худ шохаҳои дарахтонро сарозер мекарданд. сабад себу ноку олу мечидам ва дар қуттиҳои чӯбин ҷобаҷо мекардам. харидори моли умда ҳафтаи як бор меваҳоро аз дари хона мебардошт. Вера Васильевна зани боҳуше буд. зиёд ҳарф намезад. рафтораш, тарзи нишастану бархостанаш ва махсусан финҷонро бо ду ангушт бардоштанаш ашрофзодаи филмҳои қадимиро ба ёдам меоварданд. аз пириву ожанг ва соири нороҳатиҳои муртабит ба сину сол мисли аз аҷал метарсид. гӯё ҷонаш дар пӯсти рӯяш буд, ки онро аз офтобу гарду хок эҳтиёт мекард. чанд дафъа шабона бо сурати аз моск сафед дар муқобилам зоҳир шуду ман наздик буд аз тарс ғаш кунам, аммо дертар ба ҳама холку хуяш одат кардам. ба салиқаи мусиқияш, ки соатҳо дар байни боғ бо чашмони пӯшида Моцарту Чайковский гӯш мекард ва бо он ки аз тарси ожанг тарзе механдид, ки ягон мушаки рӯяш такон намехӯрд. тани танҳо буд, на ҳамсар дошт, на фарзанд. аз нақлҳои парокандааш ҳаминро фаҳмидам, ки ҳамсараш марди низомӣ буду солҳо пеш дар кадом муноқишае кушта шуд. ягона писараш 5 сол пеш ногаҳон бар асари сактаи қалбӣ ҷон бохт. аз тамоми моли дунё як набераи саркаш дошт. ӯ мисле ки дар чаҳорчӯби меъёрҳои ахлоқии модарбузургаш нағунҷид ва аз хонааш фирор кард. ба таносух ё кӯчидани рӯҳи инсон аз як қолаб ба қолаби дигар имкон дошт ва дар бораи ҳамсару писари мурдааш тавре суҳбат мекард, ки ингор онҳо дар кӯчаи ҳамсоя дар қолаби тани дигар зиндагӣ мекарданд. аз зиндагии ман чизе намепурсид, танҳо боре пурсид, ки чӣ гуна ба Русия омадам. тамоми саргузаштро ҳамон тавр ки ба акаи Неъмат нақл карда будам ба ӯ гуфтам. хеле мутаассир шуд. ёдаш ба хайр, зани аҷибе буд. гоҳо мусиқиеро пахш мекарду маро ба наздаш мехонд. «Вы знаете, чья это музыка?» «Нет, не знаю», мегуфтаму гунаҳоям аз чарм сурх мешуд. «Это же весенний вальс Шопена».
аз камсаводии худ он қадр шарманда будам, ки агар номамро садо мекард, метарсидам, ки дубора маро барои имтиҳон наздаш мехонад. аммо тадриҷан бало шудам. исми оҳангсозони классикро бо операву симфониҳои маъруфи онҳо ва шоирҳои дӯстдоштаи Вера Васильевна аз интернет ёфтаму дар дафтари киссагиам менавиштам. намедонистам, ки ӯ қабл аз бознишастагӣ чӣ кора буд. аз худаш ҳам напурсидам. бароям муҳим набуд. баъд якай неъмат, ки ба ман дарси садоқату инсонгароиро таълим дод, Вера Васильевна донишгоҳи дигаре буд, ки маро ба китобхонӣ ташвиқ мекард ва адабу фарҳанг меомӯхт. дусе дугонаи ҳамсангу ҳамранг дошт, ки онҳо низ зоҳиран танҳо буданд ва гаҳ-гаҳ меомаданду бо ҳам дар боғча Моцарту Бетховен гӯш мекарданд ва чаҳорнафарӣ як шишаи шампонро то ними шаб менӯшиданд. ба гуфтугӯҳои онҳо гӯш медодаму ҳайрон мешудам. гӯё на меҳмонӣ, балки як маҳфили фарҳангӣ буд. ҳамсояе ҳам барои равоо надошт. шояд ба ин далел, ки мардуми ин мавзеъ бо якдигар ошно набуданд, аз ҳар гӯшаи як вилояти бузург барои замони кӯтоҳ меомаданд ва робитаашон бо якдигар танҳо бо як саломи сарироҳӣ маҳдуд мешуд. اغلب همان دخترک شبیه عروسک بزرگ را می دیدم که گویا حوصله‌اش از خانه نشینی سر می رفت و در راه به سمت کولی بزرگ کنار شهرک و مغازه اطراف می رفت و می آمد. ویرا واسیلیونا می گفت که ماشا 11 سال دارد ولی سرعت عقل و ذهنش از رشد جسمانیش عقب مانده است. والدانش از هم جدا شدند و او را به مادر بزرگ پدریش واگذار کردند. بیچاره کودک ظاهرا دوستی هم نداشت و در کوچه ها تنها سلنگ سلنگ می گشت. یک بگاه او را در نزد مغازه دیدم. تنها بود. یک چند مرد ناشناس که ظاهرا مهاجر بودند و در این مغازه ها کار میکردند او را اذیت میکردند. آنها دست به پیش بر ماشه میزدند و دامنش را بالا میکردند. خون به سرم زد. پیش راهشان را گرفتم و ماشه را فراری دادم. چند مشت به سر و رویم خوردم. ویرا واسیلیونا از قهرمانی من خوشحال شد ولی گفت که خود را از ماشه کنار بگیرم. پس از چند ماهی سرگردانی زندگی در جای نو برایم خوش میگذشت. از کارفرمایم راضی بودم. او هم تدریجاً به من عادت میکرد اما هیچگاه اسم مرا به زبان نمی آورد. من برایش همان молодой человек بودم. روزها با کار و باغداری سپری می شدند و گاه در ساعتهای فارغ از کار به دیدن یکی محمد می رفتم. او همیشه برایم یک کاسه آش نگه می داشت. باری از ویرا واسیلیونا پرسیدم که آیا می توانم از سیب‌های افتاده برای هموطنهایم 2-3 دانه بردارم. او خودش را خیلی ملامت کرد. بخ موی почему я сама не догадалась, گفت و یک خلطه را از سیب و مواد غذایی پر کرد. Отнесите ребятам, может быть кто-то также будет заботиться о моей безбашенной внучке. Тирамо ҳам оҳиста фаро расид. Акай Муҳаммад ва ҳамкоронаш ҳамон тавр ки паррандаҳои муҳоҷир ба минтақаҳои гарм парвоз мекунанд, ба хонаҳои худ баргаштанд. меваҳоро то шурӯи боронҳо аз шохаҳо бардоштам, вале дар ҳар шоха 3-4 себ гузоштам, то паррандаҳо бенасиб намонанд. کاری من در این خانه ظاهراً به آخر رسید. هوا سرد می شد و ایوان هم دیگر برای خواب جای مناسب نبود. من اکنون هر لحظه انتظار بودم که ویرا واسیلیونا با عذر و معذور ما را از خانه‌اش بیرون کند. بالاخره یک شام مرا به نزدش خواند و به جای 300 برایم $600 داد و گفت که این مکافات زحمت‌های 3 ماهه من است. Спасибо вам за добросовестную работу и вообще за все. Без вашей математики покупатели меня бы обчистили. Дилам аз ин пешгуфтор такон хурд. В веранде уже холодно. Можете заболеть. Переселитесь в мансарду. Там уютно и тепло. Моей внучке нравилось спать там. аз хушҳолӣ дастпоча шудам. аз ҷой ҷастаму ӯро бағал кардам, ҳамон тавр ки дар қатор акай неъматро бағал карда будам. абрувони чун ришта борики Вера Васильевна аз ҳайрат баланд шуданд. «Молодой человек, что это было?» – пурсид ӯ бо лабханд. «Я думал, что вы выставите меня на улицу».
Вот что бы обо мне думаете, гуфт ӯ бо ранҷиши сохта ва оҳиста гӯшамро тоб дод. Вера Васильевнаро ба ин далел бо ҷузъиёт тасвир кардам, ки ӯ дар як иттифоқи сарнавиштсози зиндагиам нақши калидӣ дошт. маро аз даҳони марг берун овард. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.